ҳамада салом дӯстон, муҳаммад шариф ҳастум бо шумо ва имрӯз рубрикаи бале як рӯз дер кардем лекин мешавад хабарҳои ҷинзада. Лайк мондана ҳатман фаромӯш накунед барои дастгирии барномаҳо. Ака мо барои шумо лайка чиам тарибу монем шумо пул кор кунем. Хеле намешавад. меган ай аввали кино набошӣ охиршам намефаҳмӣ. барои ҳамон қадар видеоро то охирша тамошо кунед. марҳамат. байни ма ва ин духтари парвардигор буд. барои чӣ шумо гуноҳи ду каса гуноҳи се каса астағфируллоҳ хабарҳои ҷинзада. ва пеш аз оғози барнома дӯстон, шумо медонед ширкати парвоз авиара касе ки зиёрати хонаи аллоҳ карданияй ҳаҷи умра фарзӣ бо тамоми шароитош метавонед муроҷиат кунед бо ин ширкат. роҳбаладони бо таҷриба, меҳмонхонаҳои замонавӣ бо ҳама шароитҳо фаровонае. ва дӯстон, чӣ гунае ки мебинед дар байни рақамҳо ҳарфҳо ҳастае. ҳарфҳоро дар вақти рақамчинӣ албатта ки аҳамият натиҳед, танҳо рақамоша бичинед. парвоз авиа дӯстон муроҷиат кунед. хабарҳои ҷинзада. ҷинояткор ин шахсе ки даромадша бо роҳи фире ба даст меорад. барои шинохтан хеле ҳам осона. момаҷон бугӯй, лангули бугӯй, агар масъалаи дизди бигӯ қидим диз, ҳаромғирӣ қидим бигӯ қидим ҳаромғир. ё ин ки ягон дизди ғоратгари дигара. ҳами одамкашиш нестам. лекин вақте ки мо як шахсеро мебинем ки ҳамчун намояндаи дин худшо муаррифӣ мекунад, боварии мо нисбати он шахс хеле ҳам зиёд мешавад ва аз ҳамин хотир ақли баъзе одамо ҳамин қадар хира мешавад ки фаҳмидан наметавонанд ки одаме ки намояндаи динай ҷинояткорай не. ман ин гапа гуфтани нестам. фаҳмидан дар корае ки ҷинояткор метавонад ки дина ҳамчун ниқоб карда фиреб кунад. барои мисол чӣ гуфтане шумо нисбати ин? ба фикри шумо дар инҷа чӣ гапае? оё ин кор дуруста ё на? метавонед дар комментария бинависед. хабарҳои ҷинзада. ва аз чунин устодо мумкин ки ман аз ҳамин хеш шогирдо пайдо шавам. бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. аллоҳу акбар. аллоҳу акбар. хабарҳои ҷинзада. ва як каме таваққуф мекунем дар инҷа дӯсто. касте ки билетҳои ҳавопаймо дар Корей ба тамоми ҷаҳон, бале, бозам метавонед шумо ба ширкати парвоз авиа муроҷиат кунед. билетҳои ҳавопаймо ба тамоми самт ба нархи дастрас. ва дӯсто, чӣ гунае ки мебинед дар байни рақамҳо ҳарфҳо ҳастае. ҳарфҳоро дар вақти рақамчинӣ албатта ки аҳамият натиҳед, танҳо рақамоша бичинед. парвоз авиа дӯсто муроҷиат кунед. хабарҳои ҷинзада. ва савол ба миён биёяд ки одаме ки ин қадар маълумот медонад устодаш чӣ корае? ака асосша намедонем ки пушти экран пушти экран намешавад, назди экран мешавад. хай биё тамошо мекунем. чунин шахсоро нисбатшон чӣ гуфтанед? ман бо шумо ҳамин қадар гуфтанем ки ин шахсое ҳастанд ки дина бадном мекунанд. барои мисол бинем ки дар кадр мо ду намуди одам мебинем. яке европеиҳо ва дигаре шахсоне ки ба як намудшон дида мешавад ки мусалмонанд. ва одаме ки дар дин нест чӣ мефаҳма? яъне ки ҳаминра мефаҳма. хабарҳои ҷинзада. баъзе бародаро як гапи хеле ҳам хато доранд. мардумеро ки дар давлатҳои Европа ҳастанд мегӯянд ки дар давлатҳои куфранд, дар давлатҳои кофириянд. якумаш ки бисёри мардуми мо аз дигар давлатҳои хориҷӣ дида дар Россия қарор доранд. Россия чӣ гуна давлате? як аз ҳама бемаънитарин комментария ӯ рӯз дидам нависондагиай дар канали Идрис Қаюмов ки Эсем Шарипов дар давлати кофироай хайти одам баша, хай чумчи. кадом одами баақл чунин комментария менависад? хай аз тарафи ақл не. биёин мегзарем савода. бештар дар инҷа айби савод аст, чунки аввал донистан дар коре ки давлати куфр гуфта ту чӣ гуфтисти.
барои муқоиса дар дигар давлатҳое ки қарор дорем ҳисоб кунен шумораи мусалмонора, ҳисоб кунен шумораи масҷидора, баъд бидроен дар бораи Великобритания, дар бораи Англия, ҷое ки ман қарор дорам, шумораи масҷидора ва шумораи мусалмонора. ва биёем ма дар шумо видео нишон метиҳам аз Лондон. ин видео ҳастае ки дар хабарҳои ҷинзада дохил намешавад, гарчанде ки дар иҷа боша. Дар ин видео хабарҳои ҷинзада гуфта ма комментарияи ана ҳамин одама дар назар доштам ва барои мисол шумо довардам. бинин, моҳи Рамазонай. хабарҳои ҷинзада. хай агар ки дар бораи хориҷа гап задем, биёен як видеотон мемонам ба забони англисия, лекин тарҷума кардан лозим нест. барои он хотире ки калима хеле ҳам кам истифода бурда мешавад дар ин ва аз ҳамин хотир шумо мефаҳмед чӣ мегӯяд. Jamshid. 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 Shit. Shid. Shit. Shid. Shit. Shid. Shit. Shid. Shit. Shid. Shit. Shid. Shit. Just call me Jimmy. акун фаҳмидем ки аз чӣ хотир одамо дар Россия номошонро кӯтоҳ мегиранд. Okay, Jimmy. And your last name is Fucked in the pool. Fakhreddin Pur. Fucked in the pool. Fakhreddin Pur. Fucked in the pool. Look, you need to do something about those names, okay? It's a little crazy. лекин аслиша бигирем бардоро дар и давлатҳо чӣ гуна медонед шумо дар забони англисӣ ҳастанд ҳарфҳое ки мо истифода мебарем ва дар русӣ нестанд. аз ҳамин хотир номоитон ки ба мисли ҳарфҳои ҳ, ҷ, қ дора мушкил нестай дар байни одамое ки забони англисӣ қади гап мезананд, чунки ҳ ҳаст, ҷ ҳаст. мисол ту агар ҷамшед ном дошта бошӣ, ҷамшед оддӣ мегӯянд дар иҷа, ёки муҳаммад ҳ ҳаст. чӣ гуна медонед шумо ҳелло ҳаст ку ҷими мисол. аз ҳамин хотир шарт нест ки ту агар ҷамшед ном дошта бошӣ хата ҷими бигӯй. ҷамшед метавонам гуфта, хайра медонем ки филм буд. хабарҳои ҷинзада. ҳиндуо ба киноҳошон моро метавонанд ки ба ҳайрат биёранд, лекин ин намуд ба ҳайрат овардан дар киноҳо аз ҳаво пайдо намешавад. яъне ки дар киноҳо расму русуми ҳаётишона нишон медиҳанд. барои мисол нигоҳ кунед дар иҷа. яъне ки кальян додистанд мурдара. ман намедонам ин ягон мурдара не, яъне ки портретча. хай одаме ки мурда буда. ин намедонам ин одам не бар фикрм ранги аму ҳайкалое ки худошона ҳамхӣ боша. чӣ маъно дора, чӣ мақсад дора, чӣ вай хитоб наесин. چی گفت چی روزه چی وای چی روز хабарҳои ҷинзада. имрӯза шабакаҳои иҷтимоӣ яке аз манбаъҳои маълумот шудагие ки бисёр шахсҳо маълумотҳоро аз шабакаҳои иҷтимоӣ мегиранд. лекин хеле ҳам эҳтиёт бошем бародаро дар бораи дурустии маълумотҳое ки шумо аз шабакаҳои اجتماعی میگیریم. آقا دخترای این کشور خوشبخت ترین دخترای جهانن، چون شب عروسی پاشونو میذارن رو چش داماد و میرن خونه بخت. لباس عروس هم خود مادر شوهر باید براشون بدوزه. آرایش کردن دخترها تو این کشور اجباریه و دولت بهشون سوبسید میده تا لوازم آرایشی بخرن. خیلی هم جالب شد ها؟ کجا باشه اینجا؟ اما وای به حالشون اگه رقصیدن بلد نباشن. شوهرها میتونن از زنشون به خاطر اینکه رقصشو دوست ندارن شکایت کنن و کجا باشه ای؟ دولت هم تو این مورد 0 تا 100 مرد سالاره. جالبه بهت بگم این کشور خیلی هم نزدیک ایرانه و خیلی از خارجی‌ها کجا باشه با نزدیک ایران ده و خیلی از خارجی‌ها ایران دوم صداش میکنن. آب و برق تو این کشور رایگانه. اسم این کشور عجیب تاجیکستانه که همین چند روز پیش میگذریم دیگه است. بین ما و این دختر پروردگار بود. برای چی شما گناهی 2 کسا گناهی 3 کسا استغفرالله خبرهای جین زده. ویدیوی نوبتی را دوستان من باید از شما ترجمه کنم. من شعر نویساندم. اگر در جهان کم خوبی میبود و هر یک شخص آدم نزدیکش برادر میحسابید، خیلی هم کم میشید فکرهای وزمین و پشیمانی و دنیا خیلی هم خوب میشد. و سودیه میگه ما راضییم با این فکر و آفرین، لیکن شما در سود قرار دارین و گناهکار میشوین برای 16 کشتار.
тасаввур кун одамеро ки чӣ кор кардагие ва чӣ гуфтаестай ва бо ҳамира барои ҳифзи худаш истифода бурдаестай. Ягон каса ба шумо хотиррасон накардаестай? بچه من خدمت کردم. бале, лангули ва момаҷона. اگر مسئله دزدی بگو خدم دزد حرامخوری خدم بگو خدم حرامخور. аҳамият надиҳем барозоро одамо ба забон чӣ мегӯянд. Забон қади гуфтан забон устуғон надорад. Хизмат карда мега, меҳнат карда мега, лекин асли корша бинен чӣ кор кардагие. И реална и лангули дар оянда. ай лангули немихел одам мешава агар ки лаҷомшо накаши. بین ما و این دختر پروردگار بود برای چی شما گناهی دو کسا دو گناهی سه کسا استغفرالله خبرهای جین زده من از امروز خم فسان کردم خم خشرو کردم یک جا باید میرفتم نخونم دیدین چه خشرو کردم خم باید یک جا میرفتم که امروز من گفتم که سحر ستوریست هوای ما بیزه باید برند برف برده سوگرو بیا بسیار هوا بیزه باید خیلی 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 نخونم خطیب کردم نه چی کدایه با شوهرم زنگ زد کی زنگت زد؟ شوهرم زنگ زد گفت که یگانجا نره کودک خطیره پس نیای ازیت دا اوجا باشه من گوشم سیخ الا خون میشم لوچ خواننده بشه جا نره اوجا پوز نبود من اوجا میکاپم کدگی خشو فسون کدگی نخونو چسبوندگی بخیر که گپ شوهر در زمین نمیبونی گفتم یعنی که تو شخصی هستی گپ شوهر در زمین نمیمونی. پس اوکی جالب شدیسته؟ مایلی دادش گفتم نمیرم مایلش گفتم بعد خواننده اشتیو خطیب دا کانتنت سینمات کردم یعنی که این کارم که میکنی کانتنت سینمات میکنی اینشا اجازه دادگیه. بعد برایم قضیه برای خشتوگیان ببرم ستوریستش ما نشون بدم. Она следующий сторис наш муда полезный информация дорум внимательно гуш кунед. Ма ба ду забон гамезам, ҳам ба забони русӣ, ҳам ба забони тоҷикӣ. Илтимос гуш кунед, распространят кунед информация, бисёр информация полезная. тавсия медодам ки сеюм забонам хушку англисӣ бо ҷолибтар мешавад. Бо аз тарафҳои зап тамошо мекунам. Ты знаешь 10 иностранных языков. Да. Но можно тебя попросить фразу какую-нибудь повторить на 10 языках? Хорошо. Английский, французский, итальянский, латинский, немецкий, греческий, испанский, арабский, китайский. Вот, еще какие-то мелкие. Какую-нибудь одну фразу, чтобы убедиться, что это правда. Ну, это очень тяжело вспомнить, потому что память отшибла полностью. Я 2 года восстанавливала просто, как меня зовут. Скажи мне что-нибудь приятное на эльфийском языке. мада ҳеҷ чиз ҷолиб нестай дар ин кор. ҷолибаш оне ҳастае ки шавҳар дора. яъне ки шавҳараш мешина тамошо карда ки дар комментария хай медонӣ шумо худтон чӣ менависанд. Идегулам ту ситораи дар осмони мо ҳастӣ. Идегулам ҳашимард تو ملائکه در زمین ما هستی. نگاه کن ба пеш خبرهای جین زده дӯстон фикр рахтаихтона дар комментария бинависен, лайк мондана ҳатман фаромӯш накунед барои дастгирии барномаҳо. اگه ما برای شما لکه چیم تریب مونیم شما پول کار کنیم خیلی نمیشه ما که رکلام کنیم بپرتویم در بایست дар рӯи экранатон сулкаҳои лозима ва мисли вип канал ки беҳтарин видеоҳо барои беҳтаринон мешавад дар уҷа. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.